салом дӯстон, маҷаллаи Forbes рӯйхати нави бозингарони арзишманди солро эълон кард. Дар ин радабандӣ нафаре ки дар як сол маоши азама бисёр дорад, Лионел Месси будааст. Дар ПСЖ бозингари аргентинӣ солона 122 миллион кор мекунад. Роналдо ҳам 115 миллион маош дошта дар зинаи дуюм аст. Баъдан ду нафар аз маблағҳои шайхи араб ки Неймар ва Мбаппе мебошад, аз ҷумлаи гаронарзиштарин бозингарони ҷаҳон ҳастанд. Бейл ва Азар дар зинаҳои баъдии рӯйхат ҳамчун фиребгар ном бурда мешаванд ки дар Реал саҳме надошта маоши зиёд ки 40 миллионро ташкил медиҳад кор мекунанд. Ба ин рӯйхат бо ҳавас нигоҳ карда мо ҳам аз пайи кор мешавем ва хабарҳои имрӯзаам бовар дорам ки шуморо ҳайрон мекунад, махсусан рафтани Роналдо аз Манчестер Юнайтед. Барои донистани ин шуморо лозим аст ба канал обуна шуда ҳамаи ҳамон хоҳишҳои моро лайк ба зангула зер кардан ва комментария навиштан аст ки анҷом диҳед. Мо бошад сар мекунем. ба ҳамаи нигоҳ накарда футболи аврупоӣ оҳиста-оҳиста ба финиши худ наздик омад. моро бозиҳои муҳими мавсими интизор аст. дар финали Кубоки Англия Челси бо Ливерпул мубориза мебарад. дар чемпионат бошад бозии ҳалкунандаи Сити мегузарад ки онҳо ба меҳмонии Вест Хэм мераванд. оё шогирдони Пеп метавонанд дарҳол қаҳрамон шаванд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. яке аз номаҳои нав дар футболи ҷаҳонӣ Дарвин Нунес мебошад. бозингари ҷавон айни ҳол шарафи дастаи Бенфикаро ҳимоя мекунад. Бенфикаро мову шумо хеле хуб мешиносем. ин дастам аз тоифаи онҳое аст ки ба бозори Амрикои Ҷанубӣ таваҷҷӯҳи хос дорад. аз он ҷо бозингарони бомаҳоратро ба Аврупо меорад, тайёр карда бо нархи гарон ба фурӯш мезанад. дастаи Парис Сен-Жермен баъд аз ноком шудан дар ҷалби ситораҳои саршинос мехоҳад самти дигари пешрафти дастаро мавриди санҷиш қарор диҳад. саҳитараш дар ҷалби футболбозон даста комёб шуд, аммо онҳо ба дастаи шаҳри Париж ягон хизматӣ накарданд. карда бошад ҳам хеле кам. аз ин рӯ ПСЖ ба ҳамлагари ҷавони дастаи Бенфика таваҷҷӯҳи хуса зоҳир кардааст. чунон менамояд ки нигоҳ доштани Мбаппе дар даста хеле мушкил шуд ва барои ҳамин парижиҳо ба рафтанаш омодагии ҷиддӣ мебинанд. Нюнес бояд ҷои беҳтарин бозингарро дар даста то як андоза пур кунад. Дарвин Нюнес бозингари уругваӣ буда танҳо 22 сол дорад ва метавонад ба муддати солҳои тӯлонӣ беҳтарин футболбоз дар хатти ҳуҷумӣ ПСЖ шавад. рои Луис Суарес аз сӯи ин ҳамлагар шояд тай карда шавад. дастаи шаҳри Париж барои ҷалби ин футболбоз аллакай 120 миллион евро омода кардааст ва ин миқдор маблағро бемушкилӣ ба Бенфика дода метавонад. дастаи кишвари Португалия ҳам дар навбати худ қаблан ишора карда буд ки камтар аз 120 миллион ягон кас ба дарашон тақ-тақ назанад. қарордоди кунунии Дарвин Нюнес бо Португалия то соли 2025 амал хоҳад кард, вале маълум аст ки ӯ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳамаи дастаҳои бузург қарор дорад. рӯзояш дар Бенфика бешумор мондаанд. Эрик Тен Хаг дар Манчестер Юнайтед Аякси нав месозад. аз аввалин рӯзое ки ин мутахассис расман ба дастаи маъруфтарини Англия таъин гардид, маълум шуд ки ӯ одамони худашро даъват мекунад, вале он худиё айни ҳол дар дастаҳои бегона ҳастанд ва худро хушбахт эҳсос менамоянд. тибқи хабарҳо мақсади аввалин дараҷаи Тен Хаг овардани Фрэнки де Йонг ба сафи манчестериҳо мебошад. гуфта мешавад ки мутахассиси нидерландӣ аз рӯбарияти МЮ хоҳиш кардааст ки ин футболбозро бо ҳар роҳу восита ба сафи девҳои сурх биёрад. сарчашмаҳои муътамади варзишӣ ин хабарро тасдиқ мекунанд, яъне ин танҳо овозаҳо нест, ва аммо гап сари он меравад ки оё де Йонг ба чунин рафти кор омода аст ё ин ки не. ӯ дар Барселона худро хушбахт эҳсос мекунад. проекти хави ба ӯ наздик аст ва аллакай нақши худро дар дастаи бузург медонад. ҳамин чизҳоро ҳам дар бораи Тен Хаг ва Фрэнки де Йонг метавон ишора кард, вале он Аякс буд, ин Манчестер Юнайтед аст. дар ин ҷо вазъият, атмосфера ва чемпионат куллан дигар аст. Англия ин Нидерланд нест. чандин мураббиёни ин кишвар дар Албиони Туманпеш ноком шуда бо сари хам рафтанд. Дебур ва Вангал ин гуфтаҳоро тасдиқ мекунанд. ҳама ин маънои онро дорад ки сармураббии нави Манчестер Юнайтед аз хатти нимҳимояи дастаи наваш умуман розӣ нест. нимҳимоятгароне ки айни ҳол дар ҳайати девҳои сурх ҳастанд, аз рӯи ягон критерия ба Тен Хаг маъқул нестанд. ҳамчунин мутахассиси нидерландӣ хоҳиш дорад ки Матиос де Ликтро аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед барад. ин корро ҳам кардан душвортар мешавад. баъд аз он ки Келини аз рафтанаш сухан кард, туриниҳо дифоъгари нидерландиро акнун бояд бо ду даст ва ду пой қапанд. ӯ ҳатто ба берун бо иҷозати роҳбарият меравад, яъне мислад Манчестер Юнайтед.
муҳоҷирати ҳимоятгарони Челси аз даста боис барон шудааст ки лондониҳо дар ҷустуҷӯи дифоъгарони нав гаштаанд. Тавре маълум аст тобистони соли ҷорӣ Кристенсен ва Рюдигер аз сафи лондониҳо мераванд. Яке ба Барса, дуввумаш ба Мадрид. Барои пур кардани мавқеи дифоъи марказ Челси ба бозори Италия рафтааст. Дар он ҷо Кайҳост ки Калиду Кулибалӣ ҳимоятгари олӣ будани худро собит намуд. Баъзе аз соҳибназарони футбол бар он ақиданд ки яке аз беҳтаринҳо дар хатти дифоъи марказ Кулибалӣ аст, вале бо сабаби таблиғи кам дар маркази таваҷҷӯҳ қарор мегирад. Дифоъгари сенегалӣ бошад оромона ва бо сарбаландӣ вазифаи худро дар дастаи Наполи ва мунтахаби Сенегал анҷом медиҳад. қаҳрамони ҷоми Африқо ва дорандаи рӯйхати ҷоми ҷаҳон акнун бояд ба чемпионатҳои қавитар ва дастаи бузургтар аз Наполи гузарад. қаблан дастҳои дигар ҳам ба Кулибалӣ мароғ зоҳир карда буданд, вале ӯ ҳамеша дар ниҳояти кор дар шаҳри Неапл боқӣ мемонд. роҳбарияти Наполи барои фурӯхтани ин бозингар мехоҳад беш аз 60 миллион евро кор кунад. аз ин камтар ҳеҷ кас ҳақ надорад ки ба мағозаи футболиашон ворид шавад. пештар мутахассисон ӯро фаъолона ба Манчестер Юнайтед пешниҳод карданд, вале ин даста Магвайро интихоб кард. дар баробари Кулибалӣ Челси ҳамчунин ба мисли пештара ба дифоъгари марказии Севилия Жуэл Кунде мароғ ва майл дорад. новобаста ба чанд хабари охир дар бораи мондани Роналдо дар сафи Манчестер Юнайтед, ояндаи ҳамлагари португалӣ дар дастаи шаҳри Манчестер норӯшан боқӣ мемонад. ҳанӯз дар миёнаҳои мавсим хабаре баромада буд ки Криштиано дар охири мавсим аз сафи манчестериҳо меравад. баргаштани ӯ танҳо барои як мавсим буду халос. худи ӯ гӯё гуфтааст ки агар ба Тенхаг лозим бошад ва пайваста дар ҳайати асосӣ ба майдон барояд, омодааст то дар Манчестер Юнайтед корномаашро идома диҳад. вале мағзи масъала ин аст ки манчестериҳои сурх ба лигаи чемпионҳо баромада натавонистанд ва сабаби асосии рафтани ҳамлагари португалӣ метавонад маҳз ҳамин шавад. лигаи чемпионҳо дӯстдоштатарин мусобиқаи ҳуҷумкунандаи 37-сола ба ҳисоб меравад. боварӣ ба намондани Роналдо бо шарофати амалҳои хоҳари Роналдо дар интернет бештар шуд. кати Аверо зери як пост ки Роналдоро барои рафтан аз Манчестер Юнайтед даъват мекунад, лайки худро гузошт ва бо ин гӯё аз номи таоми аҳлу наздикони Криштиано гап зад. пас аз чанд лаҳза ҳамон пост аз интернет гум шуд ва бо гузораи чанд вақти дигар бошад, фан аккаунти Роналдо умуман нопадид гашт. шояд маҳз ба хотири ҳамон навиштаҷот он саҳифа дигар нест. дар навиштаҷот чунин омадааст: чунин ҳолатро мутаваҷҷеҳ шудан хеле дарднок аст. Роналдо бояд умуман дар чунин даста набошад. Криштиано аллаки муҳаббати худро ба Манчестер Юнайтед тасдиқ кард, вақте ки пешниҳоди Манчестер Ситиро рад карда ба сафи МЮ гузашт. Криштиано айни ҳол бояд дар бораи худаш андеша кунад. Манчестер Юнайтед ба муддати ҳазорсолаҳо арзи ҳастӣ хоҳад кард. карьераи Криштиано бошад 3-4 соли дигар мондааст. Роналдо дастаи навкоб ту арзандаи бозӣ кардан дар клуби беҳтар аз Манчестер Юнайтед аст. то хабари расмии рафтан ва ё нарафтани Роналдо бояд ба ягон маълумоти дигар бовар накард. номи Роналдоро истифода карда ҳарчи буфтан мегиранд. яқинан Криштиано мехоҳад дар лигаи чемпионҳо чун пештара бозӣ кунад. ӯ дар карьераи худ якумин бор метавонад берун аз ин мусобиқоти бонуфуз монад. чандин сухан аз пост дар саҳифаи мухлисони Роналдо ҷо ҳам доранд. барои мисол, ӯ воқеан ҳам муҳаббати худро ба даста собит кард. гап на танҳо сари нарафтан ба Сити меравад. ҳамчунин ӯ яке аз камтарин бозингароне буд ки дар мавсими тамомшаванда барои эмблема ва номи Манчестер Юнайтед мубориза мебурд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.